баробари баланд шудани ҳарорати ҳаво шумораи муроҷиаткунандагон ба шӯъбаи фишорбаландии шараёнӣ зиёд гардидааст. Танҳо дар як рӯз 20 нафар шаҳрвандон ба иллати баланд шудани фишори хун муроҷиат намуданд. сину соли онҳо асосан аз 40 сола боло мебошад. асоми бисёртар бемороне ки гирифтори бемории фишорбаландии шараёнӣ дошта бошанд дар ин гармии ҳаво азият мекашанд. Не фақат бемороне ки бемории фишорбаландии шараёнӣ доранд, ҳатто бемороне ки фишори хунашон паст мебошад таъсири манфиро низ ҳис мекунанд. бемории фишорбаландии шараёнӣ дошта ва фишори хун ба дараҷаҳои баланд мерасад ки ба бемадории умумӣ, шувоси гӯш, дилбезурӣ, қайғкунӣ оварда мерасонад ки сабаби он ба ғафшавии хун, баландшавии холестерин ва норасогии оксиген ба ҳама узвҳои бадан оварда мерасонад. Ботурҷон Каримов 2 рӯз пеш дар беморхона бистарӣ гардид. Якбора баланд шудани фишори хун боиси нафастангиаш шуд. Вай 56 сол дошта аз соли 2015 инҷониб аз бемории фишорбаландӣ азият мекашад. гармиҳои чанд рӯзи охир ба саломатии ӯ бетаъсир намондааст. фишори хунам баланд шуд, ҳавои гарм тоб оварда натавонистам. Баъд ба духтуро муроҷиат кардам, духтуро бистарӣ кардам. ҳозир мана ҳолатам нағз, Аллоҳу шукр, духтуро раҳмат. мулоиҷа гифта истодем. касоне ки фишорбаландӣ ҳастанд, ҳавои гарми худашон эҳтиёт кунанд, албатта ба духтур муроҷиат кунанд. шӯъбаи фишорбаландии шараёнии беморхона барои 50 кат муқаррар гардидааст. айни замон тамоми ҳуҷраҳо пур аз беморон мебошанд. табибон мегӯянд гармии ҳаво на танҳо ба саломатии нафароне ки дорои бемории фишорбаландианд, инчунин ба шахсоне ки дар саҳро бо кишту кор машғуланд таъсир расонида истодааст. аз ин рӯ табибон тавсия медиҳанд ки дар гармӣ истеъмоли хӯрокҳои серавғанро камтар намуда бештар тармеваҳои гуногунро истеъмол намоянд. ҳангоми гармии боду ҳаво истеъмоли ҳамарӯзаи доровориҳои фишорбаландӣ ки аз тарафи духтурон тавсия дода мешавад бояд дар вақташ истеъмол кунанд ва истеъмоли нӯшокиҳои ташнишикан ва гиёҳдармонӣ на кам аз 1,5-2 литр, истеъмоли машруботҳои спиртӣ ва сигаркашӣ манъ карда мешавад ва истеъмоли хӯрокҳои равғанин ва намакин кам карда шавад. дар боду ҳавои гармӣ истеъмоли зиёди мева ва сабзавот бисёр карда шавад. бинобар маълумоти агентии обу ҳавосанҷии мамлакат бо сабаби воридшавии анбӯҳи ҳавои гарму хушк аз самти минтақаҳои ғарб аз 8 то 10 июни соли ҷорӣ дар ҷумҳурӣ баландшавии ҳарорати ҳаво боқӣ мемонад. дар ин рӯзҳо ҳарорати ҳаво то 44 дараҷа гарм мешавад. аз ин рӯ барои нафароне ки бемории фишорбаландӣ доранд тавсия дода мешавад ки аз гашту гузор дар ҷойҳои офтобӣ худдорӣ намоянд. гузориши Уғлой Раҷаб ва Зафар Ғафуров барои барномаи иттилоотии имрӯз.